равои сокинону меҳмононро дар як шаҳр бидуни хизматрасонии ронандаву нақлиёт тасаввур кардан ғайриимкон аст. дар душанбешаҳр ҳамарӯза шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт ҳамвора дар ҳаракатанд. нақлиёти истифодаи умум бошад, аз субҳ то шом сокинону меҳмонони пойтахтро аз ҷое ба маконе интиқол медиҳанд ки ин равиши фаъолият масъулияти касбии ронандаву дигар кормандони соҳаи нақлиёт мебошад. мо ҳангоми равои худ ронандагонро танҳо ҳангоми идораи нақлиёт мебинем, вале дар камтарин ҳолат огоҳем ки як ронанда барои интиқол додани мо чӣ заҳматҳо мекашад. шуғли ронандагӣ ба вазифаву касб ва ихтисос дохил мешавад. абдуфаттоҳ одинаев ронанда аст, ронандаи автобус. ӯ барои он ки дар соати 6 ба фаъолияти мусофирбарӣ омода бошад, соати 4 аз хона ба коргоҳ раҳсипор мегардад. абдуфаттоҳ абдуллоев дар хобгоҳи корхонаи коммуналии воҳид давлатии автобус 1 истиқомат мекунад. қаҳрамони барномаи моро дар якҷоягӣ бо дигар ронандаҳо дар соати 4 автобуси навбатдорӣ аз мавзеи муайяншуда ба коргоҳ меорад. баробари ворид шудан ба корхона ронандагони автобус варақаи хатсайрӣ мегиранд ва бо расидани навбат яке пайи якдигар назди духтур нишаста аз муоинаи ҳатмии тиббӣ мегузаранд. духтур фишори хуни ҳар ронандаро санҷида баъди муайян кардани вазъи саломатӣ ба роҳхати онҳо имзо мегузорад. имзои гузоштаи духтур иҷозаи корро ба ронанда барои як бастикорӣ фароҳам меорад. дар марҳилаи баъдӣ ронанда автобусро аз таваққуфгоҳ ба саҳни ҳавлии корхона мебарорад. сипас механики назоратчӣ дар саҳифаи дигари хатсайрӣ бо гузоштани имзо тасдиқ мекунад ки автобус аз нигоҳи талаботи техникӣ мушкил надорад ва ронанда метавонад ба хатсайр барояд. ҳамин тавр автобусе ки онро абдулфаттоҳ абдуллоев идора мекунад дар соати 5:26 аз корхона ба роҳ баромад. акнун офтоб баромаду бо нурҳои худ торикии шабро ба равшанӣ мубаддал гардонид. мо ҳамроҳ бо абдулфаттоҳ абдуллоев давоми рӯз дар хатсайри рақами 8 масофаи зиёди роҳро тай намудем. дар сафар бо ронанда моро дар ҳар истгоҳ таҷҳизоти қабулкунандаи маблағи ғайринақдии лоиҳаи ситикорт валидатр хушомадед мегуфт ки ин садои хуш рӯҳу таби кории моро боз ҳам болида мекард. хуш омадед. корти ройгоҳ. хуш омадед. абдулфаттоҳ абдуллоев аз соли 1995 то ин ҷониб дар корхонаи коммуналии воҳид давлатии автобус 1 ба ҳайси ронанда фаъолият дорад. ӯ то соли 1995 муддати 21 сол дар ноҳияи нуробод ронанда буд. ронанда ҳамон шахсе шуда метавонад ки доимо дар фикри зикри ватану ватандорӣ меҳнат ба халқ хизмат кардан аст. ронанда ба халқ чӣ гуна метавонад хизмат кунад? хизмати ронанда аз чӣ иборат аст? хизмати ронанда ин ҳами саҳари айхоб барвақт иста миёй мошинта завадид мекунӣ, гарм мекунӣ, дар хат сайр ки бурмадӣ ба мусофирон муомилаи хуб, ба хубӣ, ба нағзӣ, ба вақти хуш ҳамонро ки бурдӣ ба манзил расондӣ, ҳамин хизмат мешавад ай ронанда. шумо худатон мехостед ронанда бошед? вақте ки ман ба ҳамин курси ронандагӣ училиш рафтам, фақат ҳеҷ ка надоштам, як падару модар доштам тамом, ки чӣ мега нафақаи буд дар у вақт 12 сомонӣ буд. ҳамон суми ҳамон собиқ шӯравида 12 рубл. ба ҳамин нигаҳ накарда ба ҳамон 12 суми ҳамонро ман мегирифтам
мактаб мерафтум омӯзишгоҳу 12 суми диада ва рӯз мегзарондам. 2 сол хундум. 7 фарзанд дорам, инаме 7 фарзанда ҳазор бо шукр ай кори анҷа ду чахонадор кардам, зандор, ду духтар шудудум. Ёш майда аёлӣ. Гзаре, мобан гзаре, ҳа. Ду сол мешавад ки ҳамин мо ба карта гузаштагием. ҳозирам ҳамин халқи мо бошад, инам як гарданаш кард, карта надорум, мора сувор кун, шавши аст, дар кӯча мондем. ин гап нест охи. Баги ҳамин як кор ҳамин 6-7 сумай. охи ӯ вазминӣ намекунад ҳамин баратай. Сабаби бо кор таъмин нашудан дар чӣ мебинед шумо ҳамчун як ронанда? Сабаби бо кор таъмин нашудан аз ҷониби худмон мебинем ки сувор мекунем, мегирем, мебарем. Яъне сахт гирифтан дар кор ба фикри шумо? Сахт хапидан дар кор. охи мусофир як бор мемонад дар кӯча, ду бор наход, дига ҳамин ҳамаи рӯз дар кӯча монад. Аввалин шуда ки бояд қадам пеш гузорад? Ронанда ё корхонаҳо ё танзимгаро? ира корхонаи стикорд. Худи лоиҳа. ман фикр дорам ки агар ҳамун контролое ки аз стикорд ҳастанд сахт бихапанд, ҳамаи кор ба дараҷаи олӣ мерасад. суҳбати тоҷикона ва самимии Абдулфаттоҳ Абдуллоев, ронандаи автобуси хатсайри рақами 8, таваҷҷӯҳи мусофиронро ба худ ҷалб намуд ва онҳо низ дар робита ба фаъолияти ронандагони воситаҳои нақлиёти истифодаи умум андешаҳои худро баён карданд. аз пештара дида ҳозир хеле хуб ки ҳамон вақти муайян ҳаракат мекунанд, дар истгоҳҳо меистанд, дар ҳар ҷо намеистанд. тартибот хеле ҷорӣ шудааст. тартибот хеле беҳ шудааст. яъне ки аз ҳамун мусофирот хоҳише ки унҷа ҳамашон ҳамун корд гиранд. бисёрш ҳамун корд надора, баъд бечора ронанда гоҳ зиқ меша, гоҳ асабӣ меша. оха надори набуровна гира истгоҳ гӯядам ҳамин як хел одамо ҳамин хел хоҳиша ҳамин мусофиро ки корд гиранд. ҳамун корд охи чӣ қадаре хоҳад истифода мекунад агар ҳамро нигоҳ кунад. инҷа ҳозир ха ронандаҳо хеле касбӣ шудагӣ. ин хел пешо як беҳуда тормузу беҳуда чӣ мешуд ҳоли он хелиҳо нест. ва ха бозам як хел ҳама ронандаҳои мошинаҳои шахсӣ ҳаст ки аз роҳ мебурояд сабукрав ки ҳамон вақтҳо халал мерасонанд. ин хел бисёр хуб хизмату заҳмат мекашанд ки ҳамаи мусофиро ва ха ризоем аз ҳамин ронандаҳо. душанбеи гулбасар имрӯз бо шукуфтани гулҳои гуногунранги лола боз ҳам зеботар шудааст. бо дидани ин гулҳо ва суҳбат бо мардони хирад оид ба фаъолият ва заҳмати ронандагони нақлиёти ҷамъиятии пойтахт ба охири хатти сайри автобусии рақами 8 фурудгоҳи кӯҳна расидем. Абдулфаттоҳ Абдуллоев автобусро дар таваққуфгоҳ гузошт ва худ барои гирифтани имзо ва муҳр рафт. танзимгар аз муассисаи давлатии камналии душанбеи нақлиёт хадаматрасон дар аввал ва охири хатсайр ба варақаи хатсайр бо гузоштани имзо ва муҳр собит мекунад ки автобус боз як гардишро дар хатсайр ба итмом расонид. ронанда Абдулфаттоҳ Абдуллоевро чанд муддат мешиносед? муддати 3 моҳ шуд ки дар ин хатсайр фаъолият мекунам, мешиносам. ронандаи беҳтарин аст, дар вақташ меравад, мебиёяд. ҳар саҳри соатҳои 5-30 корро оғоз мекунад. муносибаташ бо шумо бо ронандаҳо чӣ гуна аст? муносибаташ беҳтарин аст. вақте ки ронанда набошад, мусофир ба ҷои худ, ба ҷои кор расида наметавонад дар вақташ.
то расидани дақиқаи баромад дар аввал ва охири хатсайр дохили автобус бо меҳнати занҳои тозакор покиза гардонида мешавад ки ин раванд аз талаботи дигари мусофирбарӣ дар шаҳр мебошад. Тоза нигоҳ доштани дохили автобус махсусан дар ҳамин шабу рӯз бисёр муҳим аст ки кормандони соҳаи нақлиёти пойтахт ба ин масъала диққати аввалин дараҷа медиҳанд. бо ҳамин тартиб вақти баромади автобус фаро расид ва мо роҳ сӯи маҳаллаи Зарафшон пеш гирифтем. нақлиёти имсола назар ба пешина ҳазор бор фарқ мекунад. пеш вақт механически буд 1 соат ҷумканак мекаи скорт мезади. ҳозир боша ин ҳами пешта нигаҳ мекунӣ ҳамун рулта мехапӣ рафтан мегирӣ. автобусҳои лиязам ҳами автоматика будан. ҳаморо овардан дар ҳайрат мондемо ки ёро мо чӣ хел ҳай мекошему, чӣ хел ҳай ёд мегирем. ҳамин шиштем як маротиба гуфтан ки ин ҳами таришгоҳ ҳами такам беҳтарин мошин ҳамиай. рафтори ҷавоно чӣ хел ман назди мо дар бисёр ҷавоно истодаган. рафтори ҷавоно дар ҷавонои ҳозиразамон гап нест ка ҳамаш мефаҳмидаги ҷавоно. бо шумо ҷанҷол намекунад, нофаҳмида мешавад. то ин рӯза ягон ҷавон ба ман гапи сахт гап назада, ҳоле ку ҷанҷол усбеста. ягон бор хай нагуфтанд ки масалан тезтар ро. Не ба худо. гоҳе сахт бурам бо калонсоло дами дурум боша мега писарам осатараш бигӣ. ронандаҳое ки имрӯз ҷавон ҳастанд аз сари чамбари автобус нишастанд, аз шумо чӣ фарқ дорад? ронандаҳои ҷавоне ҳастанд, курси ронандагиро хундагӣ умагӣ бо 10-12 рӯзи дига нишон метиҳум меомӯзум, баъд дар ҳама коғаз имзо мекунам ки ҳамин мардак ба курси ҳамин ронандаи автобус иҷозаташ диҳанда бирава кор кунад. дар масъалаи пӯшидани либоси ягона кори фаҳмдагӣ аз ҷониби корхона дарсҳои гузаштани курси таклими ихтисос шумо чӣ гуфта метавонед? ҳамин корҳо ҳаст мешавад? инженер бедемун Расулов меган, полковник Расулов 10 рӯз баъд дарс мегзарад. дар бораи формаву санг бугӯй, ҳар рӯз моро меган ита як рӯз не, ҳар бега киртаи кавуд брукастум бояд дар танат бошад. мусофирҳо бисёр норозигӣ мекунанд, автобусҳо пур аз одам аст, нақлиёт кам аст, зарвард намеояд. фикри шумо чӣ аст? масалан чӣ ба хиёлам автобусҳо шикоят нест. боша ҳамун микроавтобусҳои лекин рафт ҳаст, дар шабакаи иҷтимоӣ ҳаст. фикри шумо чӣ аст? кадом ҳолатҳо, кадом сабабҳо мешавад ки масалан боиси норозигии хеле мусофирон мегардад? хай техника ина мисол ба миёра миёй ки як роҳвайрон мешавад мемуни ҳолат норизогии ҳамун мусофирон мешавад. рондани автобус барои Абдулфаттоҳ Абдуллоев тамоми зиндагии ӯст. ном бурда мафҳуми рӯзгорро дар идораи нақлиёт дарёфтаву имрӯз аз натиҷа ва подоши шуғлаш ком ширин мекунад. дӯст доштани касб аз нигоҳи ӯ баробар аст ба эҳтироми ватан модар. ҳамун кори дилбастӣ муҳаббат кардӣ, фоидаша мебинӣ, рафоатша мебинӣ, ҳамаша мебинӣ. ҳамин касба дӯст доштана. чӣ ранге ки ватан модарай нағзш мебинӣ, модарта ватанта, ҳамин касбам ҳамута дӯст доштан дар кор. ҳамин бо дилу нияти соф, бо нияти нек кор кунӣ, иншоаллоҳ ҳамаи муроду мақсаду ҷумъа амал мепӯшад. ягон инсон ба ин рӯза оле нагуфтааст ки ту ҳамин касбат бас ки ё ки ибата намезиба итари гапо ман нашнидам.
نه ای فرزندم نه ای اویلا 4 پسر دارم هر 4 شهادتنامه رانندگی دارن. همه آدمی که مسافری که میاد در درون اتوبوس میدروه همه او را نگاه کردن در کار که در حالت فرمان نغلطه یا در حالت درو را محکم کردن پاهاشون درو نگخن دائما تا فروردنه که میفروری و سوق سلامتی او در گردن همه شوفیره. همین مسافرو خواهش میکنم که دائم در ایستگاه ها بستن آخی در هر خدیره در هر تای سمتافور روی پیش خودم میگو اتوبوس قرار نتن. همین حالت راننده میتونن با تنظیم دارن 100% میتونن. بیا اشکال کی میفره؟ بچه 10 کس استانوف که اوخی همیگه سیانکت و که ایسان بخیزه من کارو که نموختی توبه اینه همه گفت در باره شما رفته ایسان همیولی بمیگه که عبدالفتاح عبداللهیف 45 سال عمر خود را در راه و خدمت مردم صرف کرده است. در چهره این مرد راه ما مسئولیت شناسی در وظیفه، محبت زندگی و صمیمیت تاجیکانه را دریافتیم. بعد از صحبت زیاد او در نهایت اقرار شد که در کدام حالتها ناراحت می شود. مسافران در کدام حالتها مثلا شما را عصبی می‌کنند؟ مسافران بسیارش این همسری مستفیدو میدروین خواب نمیکنن اکا ای هر جهت گه میزنن همین میگو که برادر خواب که اوخی یا آدم یاست که گب میفورش یا آدم یاست نمیفورش خواب که یا بارا انا با که عصب ایرون نشوه و بینو بعد عصب ایرون شد همی سرمخمینون دیگر دم نمیزنم انا یک روز که استراحت کنم با عصبم در جاش میاد. با استثنای آن که راننده باید خوش معامله باشد، پیش از همه قاعده‌های حرکت راه را نیز رعایت نماید. در رعایت فرهنگ رانندگی هم قطار صاحبان واسطه‌های نقلیات پیاده‌گردان و مسافران نیز مسئولند و موظف. مسافران هم باید پیش رانندگان فرهنگی والای خود را تجلی دهند. با گفته عبدالفتاح عبداللهیف راننده اتوبوس خطسری رقم 8 در حالت‌های علاهیده مشاهده می‌شود که بعضی مسافران در داخل نقلیات جمعیتی دانه کدو می‌خورند، نشستگاه‌ها را می‌درانند، به تازگی رعایت نمی‌کنند و معامله درشت دارند. از طرف دیگر اکثر مسافران راننده‌ها را وادار می‌کنند که در جای‌های ناموافق باز ایستند. موجودیت چنین حالت‌ها باعث به آن می‌گردد که فرهنگ و مدنیت راننده نقلیات مسافر شهری در حالت غیر قناعت‌بخش قرار بگیرد. بهتر می‌بود هنگام روای خود در نقلیات استفاده عموم احترام یکدیگر را در مد اول گذاریم. کورتی دانشجو خوش آمدید. کورتی دانشجو مبلغ و اتمام خوش آمدید. خوش آمدید. همینطور با به انجام رسیدن یک بسته کاری نواربرداری ما هم با انتها نزدیک شد. با کارخانه کمونالی واحد دولتی اتوبوس یک وارد شدیم. مرحله بعدی نوبت ایستادن و شستن و تازه کردن اتوبوس بود. در نقطه ماشینشویی کارخانه نمای ظاهری و داخلی هر عدد اتوبوس به طور حتمی پاکیزه گردانده می شود. شستن همروزه اتوبوس قبل از به راه برآمدن امکان فراهم می‌آورد که داخل آن تازه باشد و مقررات قاعده‌های سانیتاری رعایت گردد. قدم نوبتی وارد شدن به نقطه طبی بود که دکتر بعد از انجام بسته کاری
бори дигар вазъи саломатии ронандаро мавриди санҷиш қарор медиҳад. муайян гардид ки вазъи сиҳатии қаҳрамони барномаи мо абдуфаттоҳ абдуллоев дар ҳолати маъмулӣ аст ва давоми рӯз дар натиҷаи фаъолият кадом як зарбаи рӯҳию равонӣ надидааст. бо супоридани варақаи хатсайрӣ ба шахси масъули корхона муайян шуд ки ронанда абдуфаттоҳ абдуллоев дар як басти корияш беш аз 450 мусофирро аз нуқтаи А ба нуқтаи Б интиқол додааст ки дар умум нишондиҳандаи қаноатбахш мебошад. қадами дигар пур кардани сӯзишворӣ ба автобус буд. дар корхонаи камналии воҳид давлатии автобус як дар доираи корҳои ободониву беҳтаргардонии сатҳи хизматрасонӣ нуқтаи таъминоти сӯзишворӣ низ пурра аз навсозӣ карда шуд. муҳайё гардидани шароити корӣ дар корхона ронандагонро роҳбаланд намуда ба беҳтар шудани сифати коргузорӣ мусоидат мекунад. бо ҳамин тартиб вақте автобус барои мусофирбарӣ пурра омода шуд дар таваққуфгоҳ ҷо карда мешавад. сипас автобуси навбатдорӣ ронандаҳоро ба хобгоҳ интиқол медиҳад ва дар ҳамин нуқта фаъолияти якрӯзаи ронанда ба анҷом мерасад.